ассалому алейкум катбонони азиз, ба канали кулчақанд хуш омадед. имрӯз тарзи таҳияи кӯфтаро пешниҳод мекунам. умедворам ки писандатон меояд. ташаккур ки бо ман ҳастед. маводи лозим барои кӯфта: 500 грамм гӯшти чархкардаро бо 1 пиёла биринҷ, яъне 200 грамм биринҷ, 1 дона пиёзи рандашуда, намаку адвияҳо ҳар чӣ ки худатон дӯст медоред ва ним пиёла равғани растанӣ. ҳамаро хуб омехта мекунем. ҳар чӣ бештар омехта кунед, то ки гӯшт ва пиёзу биринҷ ҳама яклухт шаванд ва баъдан рӯяшро мепӯшонем ва ним соат мегузорем ки истад. баъди ним соат дастонамонро каме тар мекунем, то гӯшт ба дастон начаспад ва гӯштҳоро кулула мекунем, ҳамон гуна ки дар навор мебинед. тарзи таҳияи зербак барои кӯфта: ба дег ним пиёла равғани растанӣ меандозем. сараввал худи кӯфтаҳоро 2-3 дақиқа бирён мекунем, ҳамон гуна ки дар навор мебинед, ва онҳоро ба як тарафи дег мегирем ва дар тарафи дигар пиёзро бирён мекунем. пиёзро то нима тилоранг шуданаш бирён мекунем. баъдан ба он 2 қошуқ орд илова мекунем. онро хуб таф медиҳем 2-3 дақиқа. руби румӣ илова мекунем. боз 2-3 дақиқаи дигар таф медиҳем. дар ин замон кӯфтаҳоро ҳам як кобе то тагаш насӯзад. баъд об илова мекунем. 2 коса об илова мекунем, яъне миқдори об ҳамон қадар бошад ки кӯфтаҳоро пӯшонад. ва намаку адвия вобаста ба хоҳиши худатон илова кунед. ҳамин ки ба ҷӯш даромад, сарпӯшашро мепӯшем, 40 дақиқа дам мепартоем. тарзи таҳияи булгур: ба дег 50 грамм равғани растанӣ ва 50 грамм маска меандозем. 1 пиёла булгурро шушта дар равған 4-5 дақиқа таф медиҳем. ба он 1 коса об илова мекунем ва ним қошуқча намак. баъде ки ба ҷӯш даромад, сарпӯшашро пӯшонида 20 дақиқа дам мепартоем.